ай худо базанате бес пулом ҳама пари барафте бес ҳамаи пулом рехтане биё буфро бичине мош биё рафта онҳоро чинем ҳамаша шамол пароканда кардаи пад пули бисёрам дарди сар будай зуд бош ягон машина гузашта инҳоро ҷамъ кунем ҳолҷон ту тарафа ҷамъ кун ман ин тарафа гирем тамом ҷамъ мекунам 200 алоҳида гир 100 алоҳида 4700 4800 4900 100 сум дигаш гум шуда шояд саросима ду пулро як пул ҳисоб кардаӣ аба чани ҳол 9 бора ҳисоб кардем наход дар 9 бор ман хато кунам метовбаи ҷонам хай 100 сомон гум шудааст савдо кун бо онҳо бигу гӯи 4900 дорам ва ҳамин хел онҳоро ҷунбон яъни ҳолҷон дар кисамо 3 миллиони дига буд ақаллан ҳамин 100 сум шавем 5000 туғри шава усш майла ош пари биррав ҳеҷ гап не хайр чӣ кор кунам яъне ту 100 сомонатро кофта гард ман кофтани гулро давом медиҳам майлаш тамом бахшиш ай ман хафа нашавӣ бахай занг мезанем хай бад гап мезанем пата дӯстш медорм хушрайдая чи хай 100 сомама биёвуме дар даринам карбуратор надоромада боша ки пади коғаз буда ҳам пулом гум шуд ҳам мошинам шикаст 100 сомон сӯхте ман пати рихтор ба дили кушод надодам ҳоле ки ту дорӣ хар надорад бинёмин